салом алейкум дӯстон. навори навбатӣ боша хонаи фурӯшӣ. хуш омадед ба канали Сомониён дӯстон. хона дар Карини шаҳри Душанбе буда дӯстон. биё якҷоя ҳозир медурем хонаро мебинем. иборат аз 4 сотиқ замин, ҳама чиза дорад дӯстон. якҷоя тамошо мекунем. наворо то ахир тамошо кунед, видеоро то ахир тамошо кунед, то ки нарх ва рақамҳои телефони соҳибаша бинед дӯстон. мана худи хона неҷа бо хонаи нотамом дорад дӯстон, ки ба охир расонидан дар кор хеле аз худи шумо вобаста дорад. агар харидӣ метавонед ба охир расонед дӯстон. ҳамом, баня, кухня, ҳама чиз қоидавӣ, об, свет бе мушкилӣ дӯстон. биё якҷоя тамошо мекунем. не худи хона буда дӯстон. не хонаи нотамом ки бояд ба анҷом расад дӯстон. хеле худтон соз мекунед насиб бошад. мана инҷа бошад дӯстон ҳоҷатхонааш, инҷа газхона, ина ҳавлӣ дӯстон. 4 сотиқ замин буда. биё якҷоя медурем ака хонаро тамошо мекунем дӯстон. навора ёдрасон мекунем то ахира тамошо кунед, то ки нарх ва рақамҳои телефони соҳибаша бинед дӯстон. мана худи хона инҷа бошад дӯстон. детски аҷоиб хона. иборат аз 2 ҳуҷра буда дӯстон. якта ҳуҷраи нотамом. ина дӯстон бинед хона ремонтш олиҷаноб дӯстон. метавонед тамошо кунед. оли бе ягон камбудӣ дӯстон. якҷоя мерем мебинем баняша ва ҳоҷатхонаша дӯстон. мана худи хона дӯстон. агар реклама дошта бошед дӯстон, хона, мошин ё ки дигар намуди технико, имо ватсапи мо дар тарафи рости экран дӯстон, таги экран метавонед муроҷиат кунед. хона бошад, мошин ё ки дигар намуди технико фарқ надорад, метавонед муроҷиат кунед. ҳатман мо реклама мекунем дӯстон. мана инҷа бошад дӯстон ҳоҷатхонааш. ина ҳоҷатхона дӯстон. ина инҷа ҳавлиш. ана акун дӯстон биё якҷоя мерем тамошо мекунем баняра. баняро ҳозир мебинем дар кадом ҳолат қарор дорад. баъд ҳамин қатъи дӯстон наворро ба анҷом мерасонем, видеоро ба анҷом мерасонем. мана ин баняш дӯстон. баня қоидавӣ, агар бо як термикс часпонӣ девона мешавад. кафе мафе заги ҳамаш олиҷаноб фасон дӯстон. инҷаш бошад дӯстон анҷумхона будааст. инҷа анҷумхонааш дӯстон. чизе ки буд мо барои шумо нишон додем. дастгири каналро фаромӯш накунед дӯстон. ҳатман обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. панотон ба худо.